дуруду саломи гарму ҷӯшон ба ҳар яки шумо бинандагони азиз аз ноҳияи хушбоду ҳавои Дангъара ва имрӯз мо аҳли эҷод бо сафари корӣ омадаем ба ноҳияи Дангъара ва айни замон қарор дорем дар муассисаи таълимии давлатии Мактаби президентӣ барои хонандагони болоёқат дар ноҳияи Дангъара ва мехоҳем ки сабқатро миёни хонандагони ин даргоҳ ба роҳ монем. Идома ҷолиб хоҳад буд, бо мо бимонед. бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки айни замон мо қарор дорем дар Мактаби президентии ноҳияи Дангъара ва дар назди мо истодан иштирокчии барнома. Биёед сараввал бо ӯ шинос шуда пас он савол-ҷавобро оғоз менамоем. Салом алейкум. алейкум салом. Ман хонандаи синфи 11 муассисаи таълимии давлатии Мактаби президентӣ ба кӯдакони болоёқат дар ноҳияи Дангъара ҳастам. Қурбонова Шафоат. Шафоат, чуноне ки гуфтед, шумо аллакай синфи 11 ҳастед ва мо медонем ки синфи 11 аллакай яъне шумо хатмкунанда ҳастед. Чӣ нақшаҳо доред? Ба кадом донишгоҳ ният доред ки дохил шавед? Дар нақшаҳоям чунин аст ки баъд аз хатми муассиса яъне ба донишгоҳи тиббӣ дохил шуда дар оянда саҳми худро ба Тоҷикистони азизи худ гузорам, яъне ки табиби номдор шавам. Чун шумо яъне касби табибиро интихоб кардед, фикр мекунам ки шавқу завқ доред ба омӯхтани илмҳои дақиқ, ҳамин тавр? Бале, фанҳои дақиқ бисёртар ба ман маъқул аст. Хуб Шафоат, агар шумо илмҳои дақиқро дӯст доред, пас фикр мекунам ки ҷавоб гардондан ба саволҳое ки аз ҷониби мо ба шумо пешниҳод мегардад душворӣ намекашед ва биёед савол-ҷавобро оғоз мекунем. Шумо омода ҳастед? Бале. хуб, саволи якумро мехонам. Ҷадвали даврии элементҳои химиявӣ кадом сол тартиб дода шудааст? ҷадвали даврӣ яъне ки чунон ки мо хондаем аз фани химия соли 1860 яъне ба ҷадвали даврии Дмитрий Иванович Менделеев яъне ҳамаи онҳоро дар як ҷадвали даврӣ яъне ки дар як ҷавла тартиб додааст. Дмитрий Иванович Менделеев соли 1869. Шафоат раваду солаш дигар бошад, мегирем ки соли 1879 бошад чӣ? Не, соли 1869 ҷавоби дурусташ соли 1869 аст. Яъне шумо боварӣ доред? Бале, бовар. хуб, мо ҷавоби шуморо қабул намудем. Мегузарем ба саволи дуюм. То кашфи қонуни даврӣ чанд элементи химиявӣ маълум буд? То кашфи системаи даврӣ 63 элемент маълум буд. Ба ҷавоби худ боварӣ доред? Бале, боварӣ дорам. Равад 108 бошад? Не, 63 элемент маълум буд. хуб Шафоат, мо ҷавоби шуморо қабул намудем. Мегузарем ба саволи сеюм. Саволи сеюм дар ин барнома чунин аст ки мо ба шумо 4 вариантро пешниҳод мекунем. Шумо аз ин вариантҳо пешниҳод шуда ҷавоби дурустро интихоб намоед. Аз рӯи ҷойгиршавии элемент дар ҷадвали даврӣ чиро муайян кардан мумкин аст? Якум массаи атомӣ, варианти дуюм валеннокӣ, варианти сеюм шумораи электронҳо ва варианти чорум ҳар се вариантҳои номбаршуда. ҳар се вариантҳои номбаршуда дуруст аст, барое ки дар системаи даврӣ яъне мувофиқи чунон ки мо медонем дар ҳамин системаи даврӣ массаи атомӣ низ валеннокӣ ва электрон низ аз рӯи яъне ки чунон ки мо медонем элементҳоро ҳамаи элементҳо ба худ массаи атомӣ, валеннокӣ ва электрон дорад. Яъне ҳар се вариантҳо дуруст аст. ҷавоби шумо қабул шуд. Мегузарем ба саволи навбатӣ. Атомҳои металл дорои чӣ гуна радиусанд? Хурд ё калон? Радиуси калон, барое ки дар системаи даврӣ аз боло ба поён омада яъне хосияти металлӣ зиёд шуда радиуси он ҳам низ зиёд мешавад. Яъне радиус калон мешавад. хуб, мегузарем ба саволи дигар. Ҳангоми зангзанӣ кадом ҳодиса ба амал меояд? Яъне оксидшавии металл ба вуҷуд меояд. Ба ибораи дигар яъне коррозия низ мегӯянд. Оксидшавии металл ҷавоби аниқтараш. ба ҷавоби худ боварӣ доред? Бале, боварӣ дорам. агар ҷавоби нодуруст пешниҳод кардед, шумо дар барнома холҳои зиёдро ба даст намеоред. Боварӣ дорам ба ҷавоби додаи худ. ҷавоби шумо қабул шуд. Мегузарем ба саволи навбатӣ. Лейкоситҳо кадом вазифаро иҷро мекунанд? Лейкоситҳо вазифаи муҳофизатиро иҷро мекунанд. онҳо чӣ гуна муҳофизат мекунанд? Чиро муҳофизат мекунанд? Яъне чунон ки мо аз фани биология медонем, лейкоситҳо барои аз берун ба организм ягон вирус ё ягон чизи бегона дохил шавад, онҳо вазифаи муҳофизатиро иҷро мекунанд ва варианти дуруст ин яъне ки вазифаи муҳофизатиро дуруст иҷро мекунанд лейкоситҳо. Мегузарем ба саволи дигар. Беморие ки дар он сири дандон вайрон мешавад, чӣ ном дорад? беморие ки дар он сири дандон вайрон мешавад, ин кариес мебошад. хуб, мегузарем ба саволи дигар. Дар ядои атом кадом заррачаи заряднок мавҷуд аст?
дар ядрои атом яъне зарраи заряднок ин протон мебошад, яъне ба ғайр аз протон як зарраи манфи заряд низ вуҷуд дорад ки нейтрон мебошад, аммо онро ба назар нагирем. Дар саволи чунон ки шумо савол додед, саволи додаи шумо зарраи заряднок буд. Барои ҳамин варианти дуруст протон мебошад ки зарраи зарядноки дохили атом ин протон мебошад. хуб, мегузарем ба саволи дигар. Саволи дигар низ дорои вариантҳо мебошад ва аз ин вариантҳо шумо ҷавоби дурустро интихоб намоед. Саволи дигар: кадоме аз олимон дар илм калимаи физикаро ворид намуд? Варианти якум Арасту, варианти дуюм Архимед ва варианти охирон Пифагор. аз фани варианти интихоб кардаи ман ин Арасту мебошад ки аз фани физика хонда будам. Ин ҷавоби дуруст Арасту мебошад. Архимед ва Пифагор низ саҳми худро гузоштааст, аммо дар аввал Арасту яъне калимаи физикаро ба илм ворид намуд, баъд онҳо саҳми худро гузоштанд. оя шумо медонед ки ҳамин калимаи физика чӣ маъно дорад? бале, медонам. Физика яъне калимаи юнонии фюзис гирифта шуда маънояш табиат мебошад. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. Мегузарем ба саволи охирон. ба ақидаи файласуфони қадим оё ҷисм метавонад мустақилона яксон ва рӯзхата ҳаракат кунад? Не, наметавонад. Яъне ҷисм худ мустақилона яксон ҳаракат карда наметавонад, то ба вай ягон таъсире нарасонӣ. хуб, ба ҷавоби худ бовар доред? Бале, бовар дорам. Шафоат, мо ба шумо 10 савол пешниҳод кардем ва 10 ҷавоб аз шумо гирифтем ва то анҷоми барнома шумо мунтазир мешавед ва мефаҳмед ки ба чанд саволи мо посухи дуруст гардонидед. бинандагони азиз, айни замон мо савол-ҷавобро бо яке аз иштирокчиёни барнома ба анҷом расонидем ва ёдовар мешавем ки мо қарор дорем дар мактаби президентии ноҳияи Данғара. Айни замон меравем барои савол-ҷавоб бо иштирокчиёни дигари барнома. бинандагони азиз, ёдрас менамоям ки барномаи интеллект аст ки шумо тариқи телевизиони Баҳористон тамошо карда истодаед ва шумо низ метавонед ки ҳамроҳи иштирокчиёни мо дар алоҳидагӣ аз паси экранҳо ба саволҳои пешниҳодшуда посух ҷӯед. Айни замон дар назди мо иштирокчии дигар истоданд. Сараввал бо ӯ шинос шуда, пас он савол-ҷавобро оғоз менамоем. Салом алейкум, худро маърифӣ намоед. Алло, ассалому алейкум. Номи ман Абдусаломзода Самардин, хонандаи синфи 11 мактаби президентии ноҳияи Данғара. Самариддин, шумо хатмкунанда ҳастед, ният доред ба кадом донишгоҳ ва ё донишкада дохил шавед? Ман ният дорам ки пас аз хатми муассиса мехоҳам ба донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибн Сино дар шаҳри Душанбе дохил шавам. ихтисосот зиёданд. Шумо кадом ихтисосотро интихоб кардед? Ман ихтисоси кори табобатиро интихоб кардам. оя гуфта метавонед ки барои чӣ маҳз анамин касби табибиро интихоб намудед? Ман аз хурдӣ ба ин касб хеле шавқу завқ доштам ва аз аввал мехостам ки ба ҳангоме ки ман ба воя расидам, як табиби хуб шавам ва ба ҷомеа фоидаи худро расонам. дар оилаи шумо ҳаст ягон нафаре ки касби табибиро интихоб карда бошад? Не. аввалин шуда шумо мешавед ки не касби табибиро интихоб намудаед. ва Самариддин гуфта метавонед ки оё шумо барномаи интеллектро ягон маротиба тамошо кардаед? бале, ман тамошо кардам ва дар алоҳидагӣ ба саволҳояшон ҷавоб медодам. яъне шумо медонед ки барномаи интеллект иборатанд аз саволҳои доир ба илмҳои дақиқ. бале. хуб, агар шинос бошед, пас омода ҳастед ки мо ба шумо саволи якумро пешниҳод намоем? бале. агар омода бошед, пас бо диққат бошед. Саволи аввалро мехонам. ҷадвали даврии элементҳои химиявӣ кадом сол тартиб дода шудааст? ҷадвали даврии Дмитрий Иванович Менделеев соли 1869 ихтироъ карда шудааст. шояд соли 1880 бошад? Не, ман ба ҷавоби худ камилан бовар дорам. хуб, агар боварӣ дошта бошед, мегузарем ба саволи дигар. То кашфи қонуни даврӣ чанд элементи химиявӣ маълум буд? то кашфи ҷадвали даврии элементҳо 63 элементҳо ба мо маълум буданд. ман фикр мекунам ки 93 элемент маълум буд. Не, 63 элемент. хуб, мегузарем ба саволи дигар. Самариддин, дар саволи сеюм барои шумо 4 вариант пешниҳод мегардад ва шумо аз ин вариантҳо ҷавоби дурустро пешниҳод намоед. аз рӯи ҷойгиршавии элемент дар ҷадвали даврӣ чиро муайян кардан мумкин аст? Варианти якум массаи атомӣ, варианти дуюм валеннокӣ, варианти сеюм шумораи электронҳо ва варианти чорум ҳар се вариантҳои номбаршуда. ба ақидаи ман ҷавоби дуруст ин варианти чорум, яъне варианти Д мебошад ки ҳар се ҷавобҳо дурустанд. барои чӣ ҳар се ҷавобҳо дурустанд, шарҳ дода метавонед? бале, ҳангоме ки мо ба ҷадвали даврии элементҳо менигарем, мо ба воситаи ҷадвали элементӣ метавонем ки массаи атомии элементҳо, валеннокӣ ва шумораи электронҳои онҳоро муайян намоем. хуб, мегузарем ба саволи навбатӣ.
атомҳои металл дорои чӣ гуна радиусанд? Хурд ё калон? атомҳои металл дорои радиуси калон мебошанд. Барои чӣ дорои радиуси хурд не? Чунки металлҳо ҳамеша ҳамаи ҳамон металлҳо ҳама вақт радиуси атомҳояшон калон мебошанд. Ҳамаи ба ҷавоби худ бовар доред? бале, бале. раводу ҷавоби дуруст ягон чизи дигар бошад, шумо соҳиби холҳои баланд намешавед. Не, ман боварӣ дорам бас ҷавоби худ. хуб мегузарем ба саволи навбатӣ. ҳангоми зангзанӣ кадом ҳодиса ба амал меояд? Ҳангоми зангзании металлҳо оксидшавии металлҳо ба вуҷуд меояд, ба амал меояд. ба ҷавоби худ бовар доред? Бале, бале. хуб мегузарем ба саволи навбатӣ. лейкоситҳо кадом вазифаро иҷро мекунанд? лейкоситҳо яке аз ҳуҷайраҳои хун мебошанд ва вазифаи асосии онҳо ин муҳофизаткунӣ мебошад. шояд вазифаашон дигар бошад? Не, ман дар бораи лейкоситҳо бисёр хондаам ва лейкоситҳо вазифаи асосии онҳо яне ки ҷисмҳои бегунаро аз организм хориҷ мекунанд, дур мекунанд, яъне вазифаи муҳофизатиро иҷро мекунанд. мегузарем ба саволи навбатӣ. беморие ки дар он сири дандон вайрон мешавад чӣ ном дорад? ин беморӣ дар натиҷаи вайроншавии сири дандон ба амал меояд ва ба ҷои он дар он ҷо ифлосиҳо зиёд ҷамъ мешаванд. Ин бемориро кариес меноманд. хуб мегузарем ба саволи навбатӣ. дар ядрои атом кадом заррачаи заряднок мавҷуд аст? Дар ядрои атом се то заррачаҳо мавҷуданд: электрон, протон ва нейтрон мавҷуданд, ки дар байни онҳо протон заряддор мебошад. Заррачаи заряддор протон мебошад. шояд нейтрон бошад? Не, нейтрон заряд надорад, протон заряд дорад. хуб агар ҷавоби дуруст аз 1 то 10 бошад, шумо ба ҷавоби дурусти хеш ба чанд баҳогузор мекунед? Ман ҷавоби худро ба 10 хол баҳогузорӣ менамоям. яъне бовар доред? Бале. хуб ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи нуҳум. самардин саволи нуҳуми мо низ дорои се вариант мебошад. шумо аз ин се вариант ҷавоби дурустро интихоб намоед. кадоме аз олимон дар илм калимаи физикаро ворид намуд? арасту, варианти дуюм архимед, варианти сеюм пифагор. ҷавоби дуруст ба фикри ман ин Аристотел мебошад. Аристотел яке аз олимони юнони қадим мебошад ва ӯ барои илм, барои пешрафти илм бисёри корҳоро анҷом додааст. гуфта метавонед ки ҳамин калимаи физика чӣ маъно дорад? Калимаи физика аз калимаи юнонии фюзис гирифта шуда маънояш табиат мебошад. шояд боду ҳаво бошад? Не, ин маънояш табиат аст. хуб мегузарем ба саволи охирон. бо диққат бошед. ба ақидаи файласуфони қадим оё ҷисм метавонад мустақилона яксон ва рӯзхата ҳаракат кунад? Не, ҷисм наметавонад. Чунки ҷисм танҳо ҳангоме ки вақте ки аз тарафи як ҷисми дигар таъсир карда мешавад, дар он вақт метавонад ки ҳаракат кунад. ҷисм худ аз худ наметавонад ҳаракат кунад. самардин хубтар фикр кунед, шояд ягон ҷисме мавҷуд бошад ки худаш мустақилона тавонад ҳаракат кунад? Не, агар ҷисм мустақилона ҳам ҳаракат кунад, ӯ аз ҳисоби энергияе ки ба худ гирифтааст, аз ҳамон ҳисоби энергияи худ ҳаракат мекунад. Бе таъсири чизе ҳаракат карда наметавонад ҷисм. хуб самардин, мо ҳама ҷавобҳои шуморо қабул намудем. шумо тахминан гуфта метавонед ки ба чанд саволи мо посухи дуруст гардонидед? Ман боварӣ дорам ки ба ҳамаи саволҳои шумо дуруст ҷавоб додам. ин бовариҳо аз куҷо аст? оё шумо фанҳои дақиқро дӯст медоред, зиёд меомӯзед? бале, ман бисёри вақти худро ба омӯзиши фанҳои дақиқ сарф мекунам. аз ҳамин сабаб ман ба худам боварӣ дорам. фанҳои дақиқ зиёданд. шумо бисёртар кадом фанро меписандед ва зиёдтар кӯшиш мекунед ки ба омӯзиши ин фан машғул бошед? ба фанҳои дақиқ аз ҳама бештар ман ба фанҳои биология, химия ва физика шавқ ва завқ дорам ва мехоҳам онҳоро аз худ кунам. ба забономӯзӣ чиз машғул ҳастед? бале, ба забономӯзӣ низ машғул ҳастам ва алҳол ман метавонам ки бо забонҳои русӣ ва англисӣ озод гап занам. хуб самардин, ташаккури зиёд. мо ҳама ҷавобҳои шуморо қабул намудем. то анҷоми барнома мунтазир шавед ва бифаҳмед ки ба чанд саволи мо посухи дуруст гардонидед. хуб. ба шумо барор мехоҳем. бинандагони азиз, айни замон мо қарор дорем дар синфхонаи биология ва чуноне ки дида истодаед, синфхона бо тамоми аёниятҳо ва таҷҳизотҳо муҷаҳҳаз гардонида шудаанд ва бояд зикр кард, ки ҳамин гуна шароитҳо метавонанд барои хонандагон шароити хуб фароҳам оваранд, ки онҳо яъне илмҳои дақиқро аз худ намоянд. айни замон дар назди мо иштирокчии дигар истодаанд. сараввал бо онҳо шинос шуда, пасон савол-ҷавобро оғоз менамоем. салом алейкум, номи шумо? ассалом, номи ман Наъиматзода Беназир аст. Ман хонандаи синфи нуҳуми муассисаи таълимии давлатии мактаби президентӣ барои кӯдакони болои қад дар ноҳияи Данғара мебошам. хуб, беназир, шумо илмҳои дақиқро дӯст медоред?
بله من در آینده طبیب شدن میخوام و در همین رویه بیشتر فنهای دقیق رو میخونم. бисёртар кадом фанро мехонед ва аз худ мекунед? فنهای خیمی بیولوژی. агар шумо фанҳои химия ва биологияро дӯст доред, пас фикр мекунам ки ҷавоб гардонидан ба саволҳое ки аз ҷониби мо ба шумо пешниҳод мегардад душворӣ намекашед. омода ҳастед ки барои шумо саволи аввалро пешниҳод кунем? بله اومدم. хуб, саволи аввалро мехонам, бо диққат бошед. ҷадвали даврии элементҳои химиявӣ кадом сол тартиб дода шудааст? جدول دوره الیمنت‌های خیمیایی سال 1869 از طرف عالم بزرگ روس دمیتری ایوانویچ مندلیف کشف کرده شده است. ба ҷавоби худ боварӣ доред? بله. хуб, фикр мекунем шояд ҷавоби дуруст дигар чиз бошад. نه در جوابم نیستم. яъне боварӣ доред? пас ба шумо саволи дигарро пешниҳод мекунам. то кашфи қонуни даврӣ чанд элементи химиявӣ маълум буд? تو کشف قانون دوره همین الیمنت ها با ما 63 الیمنت خیمیایی معلوم بود. ҳозир бошад чӣ? حاضر 118 تا و عین حال کشف آنها هم دوام دارد. яъне дар оянда зиёд мешаванд. بله. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи дигар. аз рӯи ҷойгиршавии элемент дар ҷадвали даврӣ чиро муайян карда мумкин аст? از روی جایگیرشوی در جدول دوره مس اتمی آن شماره الکترون هایشان و ولینوکیشان را معین کردن ممکن است. ба ҷавоби худ боварӣ доред? بله. равода ҷавоби дуруст дигар чиз бошад шумо соҳиби холҳои баланд намекардед? نه و جای خوب وارد. ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи навбатӣ. атомҳои металл дорои чӣ гуна радиусанд, хурд ё калон? اتم های متال دارای رادیوسی کلون می باشند زیرا که هنگام از بالا به پایان آمدن رادیوسی آنها کلون می شود. шояд радиуси хурд бошад. نه این رادیوسی غیر متال ها می باشد و اتم رادیوسی متال ها باشد زیاد می شود. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи навбатӣ. ҳангоми зангзанӣ кадом ҳодиса ба амал меояд? هنگام زنگزنی اکسیژوی متال ها یا اینکه خود کروزیا. равода ҳодисаи дигар бошад. хуб, фикр мекунем. نه. مثلا همین آهن تر شود و او را به هوای همین به هوا براریم و زنگ میزند. اکسیژوی متال به عمل میآید. яъне ҳамин ҳолатро оксидшавид меномад. ҳаминтар? ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи навбатӣ. лейкозитҳо кадом вазифаро иҷро мекунанд? لیکوزیت ها وظیفه محافظتی را اجرا میکنند. онҳо чиро муҳофизат мекунанд? تمام سطح بدن یمن نبض رو аз чӣ муҳофизат мекунанд? از محیط بیرونه. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи навбатӣ. беморие ки дар он сири дандон вайрон мешавад чӣ ном дорад? بیماری که در آن سری دندان جمع می شود و چرک جمع می شود در آن کریس نامیده می شود. шояд ягон бемории дигар бошад? نه. маҳз ҳамин кариес аст. بله. ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи навбатӣ. дар ядрои атом кадом заррачаи заряднок мавҷуд аст? پروتون می باشد ضریدی مثبت دارد. шояд нейтрон бошад? نیوترون ضریت ندارد. яъне ба ҷавоби худ бовар доред? بله. мегузарем ба саволи навбатӣ. беназир саволи навбатии мо дорои се вариант аст. аз се вариант ҷавоби дурустро интихоб намоед. кадоме аз олимон дар илм калимаи физикаро ворид намудааст? варианти якум арасту, варианти дуюм архимед ва варианти охирон пифагор. ارسطو. барои чӣ архимед не ё пифагор не? برای آنکه اولین مرتبه مفهوم فیزیک را در این علم پیشنهاد کرده است. мафҳуми физикаро гуфта метавонед? از کلمه یونانی گرفته شده فیزیس طبیعت می باشد. хуб, мегузарем ба саволи охирон. ба ақидаи файласуфони қадим оё ҷисм метавонад мустақилона яксон ва рӯзхата ҳаракат кунад? نه نمیتواند زیرا که هنگامی به او یگان قوه تاثیر نکرده باشد او خود از خود نمیتواند از جای به جای دیگر گذرد. беназир хубтар фикр мекунем шояд ягон ҷисм бошад ки худаш мустақилона тавонад ҳаракат намояд? نه. هنگامی تاثیر قوه های بیرونه جسم بعد میتواند جای خود را عوض کند یا اینکه یگان حرکت دیگر را اجرا کند. хуб, беназир аз 1 то 10 ба ҷавобҳои худ яъне ҷавобҳои худро ба чанд хол бозгузор мекунед? به 10. яъне боварӣ доред? بله. хуб, ин ҳама бовариҳо аз куҷоаст? шумо илмҳои дақиқро яъне ба дараҷаи баланд меомӯзед? بله همین آموزگاران مؤسسه ما خوب نظارت میکنند تا اینکه ما صاحب علم شویم. хуб, беназир ташаккури зиёд. мо ҳама ҷавобҳои шуморо қабул намудем. то анҷоми барнома мунтазир шавед ва бифаҳмед ки ба чанд саволи мо посухи дуруст гардонидед. бинандагони азиз, мо бо беназир саволҷавобро ба анҷом расонидем. айни замон меравем ба назди иштирокчиёни дигар. идома ҷолиб хоҳад буд. пас бо мо бимонед.
бинандагони азиз, айни замон мо дар синфхонаи география қарор дорем ва чуноне ки деҳисодаед ҳамаи хонандагон ба танаффуси калон баромаданд ва ҳангоме ки мо ворид шудем дар ин ҷо чашмамон ба як хонандае афтид ки танҳо нишастааст ва ба занги калона баромадааст ва айни замон бо ӯ шинос мешавем ва пас он мепурсем ки барои чӣ ин ҷо бо як китоб нишастааст вале ба танаффуси калона баромадааст. ман хонандаи синфи 10 муассисаи таълими мактаби президентӣ Мирзо Шайпов Нуруддин мебошам ва соати дигар мо география мебошад ва барои ҳамин ман ба дарси дигар омодагӣ истодаам. Нуруддин гуфта метавонед ки дар дунё чанд материк мавҷуд аст? дар дунё 6 материк мавҷуд мебошад. Материки Авроосиё, Африқо, Амрикои Шимолӣ, Амрикои Ҷанубӣ, Антарктида ва Австралия. хуб, офарин Нуруддин, ҳама ҷавобҳои шумо яъне дурустанд, вале саволҳое ки дар барномаи интеллект барои шумо омода намудем, яъне пешниҳод мегардад, саволҳо аз фанҳои дақиқ мебошанд ва шумо омода ҳастед ки мо ба шумо саволҳоро пешниҳод намоем? бале ман ба саволҳои додаи шумо омода ҳастам. хуб, бо диққат бошед, саволи якумро мехонам. Ҷадвали давраи элементҳои химиявӣ кадом сол тартиб дода шудааст? ҷадвали давраи элементҳои химиявӣ соли 1869 аз тарафи Дмитрий Иванович Менделев тартиб дода шудааст. Нуруддин, хубтар фикр мекунем шояд соли 1890 бошад? ман ба ҷавоби хуб комилан бовар дорам ва ҷавоби ин савол соли 1869 мебошад. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. Мегзарем ба саволи навбатӣ. То кашфи қонуни даврӣ чанд элементи химиявӣ маълум буд? 60 элементи химиявӣ маълум буд. шояд 83 бошад, 93 бошад, шояд 118 бошад. ман ба ҷавоби хуб боварӣ дорам ва 63 элемент мавҷуд буд. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. Мегзарем ба саволи навбатӣ ва дар ин савол мо ба шумо 4 вариантро пешниҳод мекунем ва аз ин 4 вариант шумо ҷавоби дурустро барои мо пешниҳод намоед. аз рӯи ҷойгиршавии элемент дар ҷадвали даврӣ чиро муайян кардан мумкин аст? Варианти якум массаи атомӣ, варианти дуюм валенокӣ, варианти сеюм шумораи электронҳо ва варианти чорум ҳар се вариантҳои номбаршуда. ҳар се вариантҳои номбаршуда дуруст мебошанд. яъне варианти чорум. барои чӣ шарҳ дода метавонед? барои ин ки дар элементҳоро дар системаи даврии Менделев аз онҳо ҳам массаи атомӣ, ҳам валенокӣ ва ҳам шумораи электронҳои онҳоро фаҳмидан мумкин мебошад. хуб, Нуруддин, мо ҷавоби шуморо қабул намудем ва мегзарем ба саволи навбатӣ. Атомҳои металл дорои чӣ гуна радиусанд? Хурд ё калон? атомҳои металл дорои радиуси калон мебошанд. шояд радиуси хурд бошанд. радиуси калон мебошанд. хуб, агар ҷавоби шумо нодуруст бошад, шумо дар ин барнома холҳои зиёд ба даст намеоред. ба ҷавоби худ боварӣ дорам. хуб, агар бовар дошта бошед, мегзарем ба саволи навбатӣ. ҳангоми зангзанӣ кадом ҳодиса ба амал меояд? ҳангоми зангзанӣ оксидшавии металл ба амал меояд. шумо ягон бор ҳолати зангзаниро дидаед? бале дидам. мисол ҳангоми занг задани оҳан. дар ин ҳолат оксидшавии оҳан ба вуҷуд меояд. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. Мегзарем ба саволи навбатӣ. лейкоситҳо кадом вазифаро иҷро мекунанд? лейкоситҳо вазифаи муҳофизатиро иҷро менамоянд. онҳо чиро муҳофизат мекунанд? лейкоситҳо дар хун ҷойгир мебошанд ва хунро муҳофизат менамоянд. аз чӣ муҳофизат мекунанд? аз мисол мондаҳои зараровар, вирусҳо, бактерияҳо ва дигар мондаҳои зараровар. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. Мегзарем ба саволи навбатӣ. беморие ки дар он сири дандон вайрон мешавад чӣ ном дорад? ин беморӣ кариес ном дорад, яъне дар сири дандон чирк ҷамъ мешавад ва ин беморӣ кариес мебошад. хуб, Нуруддин, шумо бори ҳам вохӯрдаед инсонеро ки яъне бо ҳамин беморӣ дучор шуда бошад? бале вохӯрдам. хуб, Нуруддин, мегзарем ба саволи навбатӣ. дар ядрои атом кадом заррачаи заряднок мавҷуд аст? заррачаи заряднок дар ядрои атом протон ба ҳисоб меравад. барои чӣ нейтроне? нейтрон зарраи безаряд мебошад, барои ҳамин протон аст. хуб, мегзарем ба саволи навбатӣ. дар ин савол низ Нуруддин барои шумо се вариант пешниҳод мегардад. аз ин се вариант ҷавоби дурустро интихоб намоед. кадоме аз олимон дар илм калимаи физикаро ворид намуд? арасту, варианти дуюм архимед, варианти сеюм пифагор. ҷавоби ман аристотел мебошад. барои чӣ архимед ва ё пифагор не? онҳо чӣ олимони физика нестанд? илми аввалин бор физикаро дар илм аристотел пешниҳод кардааст. барои ҳамин асосгори физика низ аристотел ба шумор меравад. хуб, маънои калимаи физика ё мафҳуми онро барои мо гуфта метавонед? физика калимаи юнонӣ мебошад, аз калимаи юнонӣ физис гирифта шудааст ва маънояш табиат мебошад. шояд маънояш ягон чиз дигар бошад. ба ҷавоби худ бовар доред? маънояш табиат мебошад, барои он ки 80% табиатро физика меомӯзад. хуб, мегзарем ба саволи охирон. бо диққат бошед. ба ақидаи файласуфони қадим оё ҷисм метавонад мустақилона яксон ва рӯзхата ҳаракат кунад? не наметавонад. барои чӣ? барои он ки ҷисмҳо ҳам ҳаракати
качқата доранд ва ҳам ҳаракати ростқата доранд ва ҳангоми мисол то онҳоро ба ягон қувват таъсир накунад, онҳо ҳаракат карда наметавонанд. хуб Нуриддин, биёед барои шумо вақт медиҳем ва шумо хубтар фикр мекунед, шояд дар табиат ва дар дунё ягон ҷисме бошад ки яъне худаш мустақилона тавонад ҳаракат кунад. Не, наметавонанд. Ҷисмҳо ҳаракати качқата ва ҳаракати ростқата доранд. яъне бо таъсири ягон қувва амал менамоянд. хуб Нуриддин, мо ҳама ҷавобҳои шуморо қабул намудем ва шумо тахминан гуфта метавонед ки ба чанд саволи мо ҷавоби дуруст гардонидед. ман ба ҳамаи ҷавобҳои додашудаам боварӣ дорам ва фикр мекунам ки ҳамаи ҷавобҳои ман дуруст мебошад. хуб чуноне ки мо мушоҳида намуда истодаем, шумо ба ҷавобҳои пешниҳод гардида яъне боварӣ доред ва гуфта метавонед ки илмҳои дақиқро зиёд дӯст медоред. бале, илмҳои дақиқро бисёртар дӯст медорам ва онҳоро бисёртар аз худ менамоям. хуб ташаккури зиёд Нуриддин, мо ҳама ҷавобҳои шуморо қабул намудем. То анҷоми барнома мунтазир шавед ва бифаҳмед ки ба чанд саволи мо ҷавоби дуруст гардонидед. ташаккури зиёд. бинандагони азиз, айни замон мо саволҷавобро бо як иштирокчӣ ба анҷом расонидем. Моро ҳамроҳӣ намоед, чунки мо айни замон раҳсипор мешавем ба назди иштирокчиёни дигар ва саволҷавобро низ албатта идома медиҳем. Бо мо бимонед. бинандагони азиз, ҳамоно барномаи интеллект аст ки шумо тариқи телевизиони Баҳористон тамошо карда истодед ва дар роҳрави муайяса мо бо як хонандаи рӯбарӯ гаштем ва ӯ низ мехоҳад ки савияи дониши хешро оид ба омӯзиши илмҳои дақиқ бисанҷад. биёед сараввал бо ӯ шинос шуда, пас он саволҷавобро оғоз менамоем. салому алайкум, номи шумо? номи ман Оқиров Мустафо, хонандаи синфи 11 муассисаи таълимии мактаби президентӣ барои кӯдакони болоиқат дар ноҳияи Данғара. хуб Мустафо, чуноне ки шумо гуфтед, шумо вақти синфи 11 ҳастед, яъне хатмкунанда. Кадом донишгоҳро интихоб намудед барои таҳсили намудан дар он дар оянда? донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон. барои чӣ маҳз анамин донишгоҳро интихоб намудед? барои он ки ман дар оянда мехоҳам табиб шавам ва ба дигарон кӯмак расонам. яъне агар шумо хоҳед ки табиб шавед, пас шумо илмҳои дақиқро зиёд ба фикрам мехонед ва аз худ мекунед. Ҳамин тавр? бале. хуб Мустафо, саволҳои мо низ аз фанҳои дақиқ омода гаштанд ва шумо омода ҳастед ки ба саволҳои мо посух гардонед. бале, ман омода ҳастам ки ба саволҳои шумо посух гардонам. хуб, омода мешавем. саволи аввалро мехонам. ҷадвали даврии элементҳои химиявӣ кадом сол тартиб дода шудааст? ҷадвали даврии элементҳои химиявӣ соли 1869 омода гардонида шудааст. шояд солаш дигар бошад, соли 1878-76 бошад. не, ман ба ҷавоби худам боварӣ дорам. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи навбатӣ. то кашфи қонуни даврӣ чанд элементи химиявӣ маълум буд? то кашфи қонуни даврӣ 63 элементи химиявӣ маълум буд. ҳоло бошад адади элементҳо ба 109 то расидаанд. шояд 108 то бошад. не, 63 то. 63 то. ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи сеюм. Мустафо, дар саволи сеюм мо ба шумо 4 вариантро пешниҳод мекунем ва аз ин 4 вариант шумо имкон доред ки ҷавоби дурустро пешниҳод намоед. аз рӯи ҷойгиршавии элемент дар ҷадвали даврӣ чиро муайян кардан мумкин аст? варианти якум массаи атомӣ, варианти дуюм валенокӣ, варианти сеюм шумораи электронҳо ва варианти чорум бошад. ҳар се вариантҳои пешниҳод шуда. дар ин саволи пешниҳод кардаи шумо ҳар се вариантҳои пешниҳод шуда ҷавоби дуруст мебошанд. барои чӣ шаҳр дода метавонед? барои он ки мо инро дар синфи 8 хонда будем аз дар мавзӯи ҷадвали даврии Дмитрий Иванович Менделеев. хуб, мегузарем ба саволи навбатӣ. атомҳои металл дорои чӣ гуна радиусанд? хурд ё калон? радиуси калон. барои чӣ радиуси хурд не? барои он ки дар металлҳо дар ҷадвали даврии Дмитрий Иванович Менделеев аз тарафи рост металлҳо ва аз тарафи чап ғайриметаллҳо ҷойгир шудаанд. аз тарафи рост ба чап агар майл кунанд хосияти металлӣ зиёд мешавад, радиуси металлҳо калон мешавад. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи навбатӣ. ҳангоми зангзанӣ кадом ҳодиса ба амал меояд? оксидшавии металлҳо. шояд ягон ҳодисаи дигар бошад. хуб фикр мекунем. ман инро дар мавзӯи металлҳо хонда будам ки ҳангоми зангзанӣ оксидшавии металлҳо ба амал меояд. шумо ягон бор оксидшавии металлро мушоҳида кардаед? вақте ки мо оҳанро бисёртар зангзании оҳанро мо метавонем мушоҳида кунем. чӣ гуна раванди зангзании он чӣ гуна аст метавонед гӯед? масалан мо оҳанро вақте ки дар фаслҳои зимистон ягон борон барф меборад, дар таги вай мо мемонем оҳанро. баъде ки он хушк мешавад мебинем ки вай занг задааст. аз ҳамин сабаб мефаҳмем ки чиз хосияти оксидшавии металлҳо ба амал меояд. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи навбатӣ. лейкоситҳо кадом вазифаро иҷро мекунанд? лейкоситҳо вазифаи муҳофизатиро иҷро мекунанд.
гуфта метавонед ки онҳо чиро муҳофизат мекунанд, чӣ гуна муҳофизат мекунанд? онҳо организмро аз зараҳои бегуна ки аз вирусҳо ва чизҳое ки ба организм мо таъсир мерасонанд муҳофизат мекунанд ва лейкоситҳо вазифаи муҳофизатиро иҷро карда инчунин вай онҳо ҳуҷайраҳои беранги хуни мебошанд. хуб мегзарем ба саволи навбатӣ. Беморие ки дар он сири дандон вайрон мешавад чӣ ном дорад? кариес. хуб мегзарем ба саволи навбатӣ. Дар ядрои атом кадом заррачаи заряднок мавҷуд аст? протон ки протон заряди плюса мебошад, боз ба ғайр аз протон электрон ҳам мавҷуд аст ки заряди минуса мебошад. боз ҳаст нейтрон. фикр мекунам ки ҷавоби дуруст шояд нейтрон бошад. ҷавоби дуруст протон мебошад. Нейтрон зарраи безаряд аст. Нейтрон. хуб ҷавоби шумо қабул шуд. мегзарем ба саволи навбатӣ. дар ин савол низ ба шумо се вариант пешниҳод мегардад ва аз ин вариантҳо ҷавоби дурустро пешниҳод намоед. Кадоме аз олимон дар илм калимаи физикаро ворид намуд? Арасту, варианти дуюм Архимед, варианти охирон бошад Пифагор. Аристотел, Арасту. мо инро дар вақте ки якумин бор фанни физикаро дар синфи ҳафтумӣ хонда будем, мо аз ҳамон ҷо фаҳмидем ки аввалин мартиба фанни физикаро Арасту ё Аристотел ба илм ворид кардааст. аллакай 4 сол шудан шумо яъне ин саволро хонда будед. фикр мекунам ки шояд фаромӯш кардаед, шояд Архимед бошад, Пифагор бошад ҷавоби дуруст. Не, ман ба ҷавоби худам боварӣ дорам. Аристотел ё Арасту мебошад. хуб мегзарем ба саволи охирон. ба ақидаи файласуфони қадим оё ҷисм метавонад мустақилона яксон ва ростхата ҳаракат кунад? Не, ҷисм наметавонад ки ростхата ё мунтазам ҳаракат кунад. Ҷисм вақте ки дар ҳолати оромӣ аст, то ба он ягон таъсир нарасонем, вай аз ҷои худ яъне ҳаракат карда наметавонад. мисол оварда метавонед ягон ҷисмро ки то ба вай аз берун яъне таъсир нарасад ҳаракат намекунад? мисол мо вақте ки як қутии гулро дар як ҷо мемонем, агар мо то онро аз ягон ҷои дигар ҷояшро иваз накунем ва ҳаракати онро мо мушоҳида наметавонем ва ҳаракати ҷисмҳои ором ба таъсири ягон чиз вобастагӣ дорад. яъне фақат яъне қувваи инсоният таъсир мекунад, ягон қувваи дигар не? ҳастанд қувваи шамол, мисол дарахтон бисёртар дар вақти шамол онҳо меафтанд ё ягон чизи дигар аз ҷои худро иваз мекунад. хуб Мустафо, мо ҳама ҷавобҳои шуморо қабул намудем. тахминан гуфта метавонед ки ба чанд саволи мо посухи дуруст гардонидед? тахминан ба ҳамаи саволҳои шумо ман ҷавоб дуруст гардондам. хуб ҳама ҷавобҳои шуморо қабул намудем. то анҷоми барнома мунтазир шавед ва бифаҳмед ки ба чанд саволи мо посухи дуруст гардонидед. бале, ман то анҷоми барномаи шумо мунтазир мешавам. бинандагони азиз, барномаи интеллект аст ки шумо тариқи телевизиони Баҳористон тамошо карда истодед ва чуноне ки дар боло зикр намудем, шумо низ бинандагони азиз метавонед дар баробари иштирокчиёни мо ба саволҳо посух гардонед ва савияи дониши хешро доир ба илмҳои дақиқ бисанҷед. ва айни замон дар назди мо иштирокчии дигар қарор дорад. биёед сараввал шинос шуда пас он савол ҷавобро оғоз менамоем. салому алайкум, номи шумо? номи ман Қурбоннур Суҳайб, хонандаи синфи 11 муассисаи таълимии давлати мактаби президентӣ барои кӯдакони болиға дар ноҳияи Данғара. суҳайб, шавқу завқ доред ба омӯзиши илмҳои дақиқ? бале, ман шавқу завқ дорам ба илмҳои дақиқ. бисёртар кадом фанро дӯст медоред ва меомӯзед? бисёртар фанҳои химия, биология, физика ва забонро бештар шавқ машғул мешавам. хуб, агар ин фанҳоро дӯст доред, пас саволҳое ки пешниҳод менамоем ҷавоб гардондан барои шумо душворӣ пеш намеорад. омода ҳастед ки ба саволҳои мо посух гардонед? бале. хуб, бо диққат бошед. саволи аввалро мехонам. ҷадвали даврии элементҳои химиявӣ кадом сол тартиб дода шудааст? ҷадвали даврии элементҳои химиявӣ соли 1869 аз тарафи Дмитрий Иванович Менделев ташкил шудааст. ҷавоби шумо қабул шуд. мегзарем ба саволи навбатӣ. то кашфи қонуни даврӣ чанд элементи химиявӣ маълум буд? аввал 60 элементи химиявӣ маълум буд. ҳоло бошад дар ҷадвали даврии муосир баромадааст ки мувофиқи он 19 элементи химиявӣ вуҷуд дорад. кашфи онҳо то ҳанӯз идома дорад ё не? кашф онҳо бале то ҳоло идома дорад, аммо шумораи массаи ёки онҳо то ҳоло дақиқ карда нашудааст. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегзарем ба саволи навбатӣ. суҳайб дар саволи сеюм барои шумо 4 вариант пешниҳод мекардад ва аз ин 4 вариант ҷавоби дурустро барои мо пешниҳод намоед. бо диққат гӯш мекунем. саволро мехонам. аз рӯи ҷойгиршавии элемент дар ҷадвали даврӣ чиро муайян кардан мумкин аст? варианти якум массаи атомӣ, варианти дуюм валеннокӣ, варианти сеюм шумораи электронҳо ва варианти чорум ҳар се вариантҳои номбар шуда. ба фикри ман ҷавоби ҳамаи элементҳо чӣ шудааст? ҷавоби ҳамаи элементҳо дуруст аст. барои чӣ шарҳ дода метавонед?
بله برای اون که در جدول دیمیتری ایوانوویچ مندلو المنت‌ها رو با 7 گروه 8 قطار جدا کرده شد. از روی آنها میتوانیم ما آنها رو با دورها، قطارها و گروه‌ها جدا کرده از روی آنها شماره آنها ماس آنها رو معاین کنیم. خب جواب شما قبول شد. میگذاریم با سوال نوبتی. اتم های متال دارای چگونه رادیوسند؟ خرد یا کلون؟ اتم های متال دارای رادیوسی کلان میباشند. برای آنکه هنگام رادیوسی کلان شدن آنها خاصیت متالی آنها هم می‌افزاید. سوال پنجم. هنگام زنگزنی کدام حادثه به عمل میآید؟ هنگام زنگزنی اکسیدشوی متال ها چی به عمل میآید؟ شاید یگان حادثه دیگر باشد. خوب فکر میکنیم. با فکر من حادثه زنگشوی. سوال ششم. لیکوسیت ها کدام وظیفه را اجرا میکنند؟ لیکوسیت ها در خون وظیفه محافظت را اجرا میکنند. آنها چی را محافظت میکنند؟ چگونه محافظت میکنند؟ روند محافظت کنی آنها چگونه است؟ روند محافظت کنی لیکوسیت در خون مثلا هنگام داخل شدن یگان ویروس و باکتری آنها میتوانند محو کردن آنها را، یعنی که کشند و از این سبب آنها را همه محافظتی مینامند. جواب شما قبول شد. میگذاریم با سوال دیگر. بیماری که در آن سری دندان ویران میشود چی نام دارد؟ بیماری که در آن سری دندان ویران میشود کاریس نام دارد. چگونه بیماری است؟ چگونه سری دندان را ویران میکند؟ میتوانید گفته؟ این بیماری میتواند دندان را ریشه دندان را بسازد و با بیماری‌های گوناگون گرفتار کند. جواب شما قبول شد. میگذاریم با سوال نوبتی. در یادروی اتم کدام ذره‌چه ضررناک موجود است؟ در یادروی المنت در یادروی همه اتم ها ذره مثبت یعنی که پروتون موجود است. شاید ذره منفی باشد. نه، پروتون برای اون که نیوترون ذره ندارد. جواب شما قبول شد. میگذاریم با سوال نهم. در این سوال نیز برای شما 3 واریانت پیشنهاد میکنیم و از این 3 واریانت جواب درست رو برای ما پیشنهاد سازید. کدام از عالمان در علم کلمه فیزیکا را وارد نمود؟ واریانت یکم ارسطو، واریانت دوم ارخیمد و واریانت آخرم پیثاگور. واریانت درست واریانت ام باشد، یعنی که ارسطو. خب جواب شما قبول شد. میگذاریم با سوال آخران. با عقیده فیلسوفان قدیم آیا جسم میتواند مستقلانه یکسان و راسخته حرکت کند؟ نه، جسم نمیتواند یکسان و راسخته حرکت کند تو تاثیر قوای بیرونه. یک مثال میآورید؟ اگر تاثیر قوای بیرونه با جسم چه تاثیر کنند اون وقت جسم دارای حرکت میگردد. مثال ما یگان جسم رو از یک به دیگر کشانیم، در این وقت ما مشاهده میکنیم که جسم هنگام قوای تاثیر بیرونه از یک جای به جای دیگر سمتش دیگر میکند. صهیب همین پاسخهای خود را از 1 تا 10 به چند خال برگزاری میکنید؟ 10 خال. باوری دارید؟ بله، باوری کامل دارم. خب ما همه جواب‌های شما رو صهیب قبول نمودیم و تا انجام برنامه منتظر میشوید و میفهمید که به چند سوال ما پاسخ گردانیدید. به شما موفقیت میخواهیم. تشکر زیاد. بینندگان عزیز، سوال و جواب ما با تمام خوانندگان این مؤسسه به انجام رسید و نتیجه سبقت چنین نشان داد. شفاعت قربانова иштирокчии нахустини мо буданд. Шафоат тавонист ба ҳама саволҳои мо ҷавоби дуруст гардонад. Самараддин Абдусамадзода ӯ низ тавонист ба 10 саволи пешниҳодшуда 10 ҷавоби дуруст пешниҳод намояд. Беназир Неъматзода Беназир хонандаи синфи нуҳум ва ӯ тавонист ба 10 савол 10 ҷавоби дуруст пешниҳод намояд. Нуриддин Мирзошарифов дар синфи 10 таҳсил мекунад. Нуриддин тавонист бо 10 ҷавоби дуруст худро муаррифӣ намояд. Мустафо Охиров иштирокчии навбатии мо буд ва ӯ тавонист ба 10 савол 10 ҷавоби дуруст гардонад. Суҳайб Қурбонов ба 10 савол 10 ҷавоби дуруст пешниҳод намуд. яъне ҳама иштирокчиён фаъол буданд ва тавонистанд ба саволҳои мо ҷавоби дуруст гардонанд. бинандагони азиз, ногуфта намонад ки қарор доштем дар муассисаи таълимии давлатии мактаби президентӣ барои кӯдакони болаёқат дар ноҳияи Данғара ва чуноне ки шоҳид будед дидем ки омӯзиши илмҳои дақиқ дар ин муассиса дар сатҳи олӣ яъне қарор дорад ва айни замон барномаи интеллект ба анҷом расид ва мо меравем ба муассисаҳои дигар барои дарёфти чеҳраҳои дигаре дар соҳаи омӯзиши илмҳои дақиқ. Бо мо бимонед.